ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. Умедворам ки дӯстони азиз ҳама каса хуб ҳастед. Аллоҳ меҳрубони ягон бошад. Хоб имрӯз 23 августи соли 2024 1000 рубл баробар ба 118 сомонӣ мебошад. Дӯстони азиз, яъне ки сериали қисми 3 навори Мерседесҳо баромад. Лайкҳоро мезанед, дар канал ҳатман подписатсия мекунед. Агар ҳамин навори қисми 3 Мерседесҳо яъне ки 1000 та лайк гирифт, ҳаракат мекунем дӯстони азиз, қисми 4 ба пагаҳа пешкаши шумо мегардонем. Подписчикои ма мисли яъне ки филми хусури ман сериали Мерседесҳоро интизора шербачо ба хотири меҳнатҳои мо ҳамин навора яъне ки дӯстони азиз мо 4-5 соат реклама мекунем, монтаж мекунем, баъд шумо пешкаш мекунем шербачо. аз мо эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед, ҳатман лайкҳоро бизанед. خب کسانی که ماشین، خانه، زمین، خلاصه چیزی که داره برای اقامت کردن مرحمت کنید در نمرهای روی اکران بوده 911 32 43 44 صورت یا اینکه ویدیوش در واتساپ ما روی کنید. برادران عزیز، ان شاءالله که رکلام کرده با شما یعنی که دوستان عزیز ماشینای شما را فروخته میدیم. به همتون تماشا بفرمایید، حتما دستگیری کنید. خب دوستان، خداوند نگهبانتون باشد. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим ТЖ ҳатман салом расонед. иншоалло ки скитаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапро дар экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. дӯстдорони Мерседесҳо, ма дӯстони азиз, марҳамат лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. навори Мерседесҳоро мо сар метиҳем. خب мегузарем ба якумин Мерседеси фурӯши мо дӯстони азиз дар видеои имрӯза. Мерседес сечка аст, солиш 1996 солай. Объем мотори 1.8 литр, коробка автоматик, судишраиш танҳо бензин. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи мошина дӯстони азиз 65000 сомонӣ мега. мошини хулоса ягон камбудӣ ва расход надорад. документош то моҳи декабранд. аз 65000 сомонӣ аз номи сомонаи мо гап занед, арзон ҳам мешавад дӯстони азиз. марҳамат дӯстдорони сечка, ин бо нархи 65000 сомонӣ, солиш 96, моториш 1.8, коробка автоматик. дар номерҳои 5560 дӯстони азиз номери ватсап дорад. тариқи номерҳои ватсапшон марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Мерседес S-класс аст ки соли 2017 солай. мотор объем 5, коробка автоматик, судишраиш танҳо бензин. мошин краскаш сабсафед, 1 сола ҳуҷҷат, тонировка, 4 диска балон пачка, яъне ки дискои пресижн дорад. хулоса мошин дӯстони азиз ягон камбудӣ ва расход надорад. хоб 4 та электропакет, мултирул, стартстоп, хулоса ҳама наворотош кор мекунад. қарордод айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 399000 сомонӣ мега. боз савдои хуб ҳам мешавад. ин марҳамат дар номерҳои 48 занг бизанед, маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо аз ҳамон эҳтиромона хоҳиш мекунем, дар канали мо ҳатман подписатсия кунед, лайкҳоро бизанед, ҳаракат мекунем. яъне ки агар ҳамин навори мо 1000 та лайк гирифт, иншоалло ки бари шумо боз навори Мерседесҳо ё ин ки навори Астраҷиро пешкаштон мегардонем. дӯстони азиз, яъне ки Мерседес Зайчик аст, Е-класс, соли 2000, мотор Д, коробка автоматик, судишраиш бензин ва газ. мошин 1 сола ҳуҷҷат ва тонировка дорад. утилизатсия кардагӣ ҳаста, номерҳои транзит ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстони азиз 38000 сомон мега ки гуфтагиай нархи охиршай. дигар 1 сомон арзон намешавад. ина марҳамат, яъне ки Зайчики караваниш бордоро. дар беҳтарин ҳолат нархаш 38000 сомонӣ. марҳамат хазорҳо метавонед дар номерҳои 74 73 муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, эълони навбатиён Мерседес сечкаи объёми аст ки солаш 1999 солай. Объём мотори 1.8 литр, коробка механик, судишварияш бензин ва газ. Мошин яъне ки пробег гуфтагие ки 155000 километр гаштагие. Мошин бе ягон камбуди, қарордор дар шаҳри Душанбе, савдо дар назди мошин, хадавои 100%, гази еврочок, кондитсионер, печка, документош ҳамаш 100%. Ана дӯстони азиз, тонировка то 01.05.2025 яъне ки тонировка дорад. Утилизатсия ҳам дорад, ягон расход надорад. Марҳамат, нархи 99000 сомони, дискои престижни, ҳолаташ беҳтарин. Дар номерҳои 9797 занг бизанед бародарон, маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ба касоне ки студентски билет дар кортон бошад, марҳамат, ба компания Акай Далер муроҷиат кунед. Компания ба бори аст, метавонед тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. Дар номерҳои 77 81 номерҳои WhatsApp дорад. Сурат ва документҳоро равон кунед дар WhatsApp. Иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почта қади равонтон мекунанд бадро. Марҳамат, ширкати Акай Далер дар хизмати мо. дӯстони азиз, эълони навбатиён микроавтобус Mercedes Sprinter аст ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Соли баромадаш 2015 солай ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 335000 сомонӣ мегӯяд ки боз камтараки дигарам савдо дорад. Телефонно барои тамос 939 39 35 41. Марҳамат, дӯстдорони Mercedes Sprinter, занг бизанед бародарон, маълумоти муфассалдорро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинаҳо, хонаҳо, заминҳо дошта бошед, мехоҳед ки яъне ки сразу фурӯшенша, ҳаракат мекунем дар наврҳои оянда техникаҳои шуморо реклама карда мефурӯшем. Телефонно барои тамос номерҳои WhatsApp мо ҳастанд. дӯстони азиз, 911 32 43 44. дар WhatsApp сурат ё ин ки видеоша рӯй кунед, ҳаракат мекунем, фурӯхта медиҳем мошинаҳои шуморо. Раҳмат барои дастгиро беҳтаринтон. дӯстони азиз, шашумин эълони мо Mercedes W124 аст ки соли баромадаш 1995 солай. Объём мотор дай, коробка механик, судишварияш бензин ва газ. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ дӯстони азиз қарор дорад ва утилизатсия ҳам кардагӣ ҳаст. Документош 11 моҳи дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина гуфтагие ки 53000 сомонӣ бугӯ, боз камтараки дигарам савдо мешавад. дӯстдорони W124 Mercedes дар номерҳои 7878 занг бизанед, маълумоти муфассалтарро аз худашон дастрас намоед. ҳатман лайк, подписатсия шуданро дӯстони азиз фаромӯш накунед. ба хотири меҳнатҳои мо эҳтиромона хоҳиш мекунем, подписатсия кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиён Mercedes яъне ки Е-класс ҳастай Zaychik W210 соли баромадаш 2000 солай. Объём мотори 2.3 литр, коробка механик, судишварияш бензин ва газ. Мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад ва яъне ки краскаш серебристни, номерҳои транзит қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Истаравшан, 4 диска балон пачка, мошин бе ягон расход, мотор, коробка 100% ва наша 68000 сомонӣ мегӯяд. Телефонно барои тамос 947 77 44. ба ҳамин рақамон занг бизанед бародаро, маълумоти пураниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, мошини навбатиён Mercedes S-класс аст ки соли баромадаш 1993 солай. Объём мотори 1.9 литр, коробка механик, судишварияш танҳо бензин. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Худҷанд ва соҳиби мошини қайд кардаги дар ҳамин дунё, яъне ки вес дар ҳамин дунё 260000 ҳамихели штук дар ҳамин яъне ки дунё ҳаст бародаро. қарор дорад дар шаҳри Худҷанд. нархи мошина 150000 сомонӣ мегӯяд. мошин Полни Спортини дараҳай лук 171000 километр гаштагиай. марҳамат, дӯстдорони Mercedes, занг бизанед.
дӯстони азиз, эълони навбатиҳои Mercedes S-Class ҳастаи соли баромада 2006 солай. Объем мотори 5 литр, коробка автомат, сӯзишвораш танҳо бензин. Мошин дар беҳтарин ҳолат гуфтагӣ қарор дорад. Абагрев сидени старт-стоп, 4 электропакет, 4 дискабалон пачка. Мошин краскаш сиёҳ, ягон камбуди-вар аз худ надорад, фақат мешини 8 мекни ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошин 135 000 сомонӣ. номери соҳибаш мондагии телефонро бароятон аст 928 66 0081. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, даҳумин мошини фурӯшам Mercedes сечка аст ки соли баромадаш 1996 солай. объем мотори 1.8 литр, коробка механик, сӯзишвораш бензин ва газ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина срочни фурӯхтан дар край. илтимос гуфтагӣ ки беҳуда занг назанен. нархи охириша 33500 сомонӣ, солаш 96, дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. марҳамат дӯстони азиз, телефонро бароятон аст 905 22 82 15. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ҳама лайк мондеса, не ки лайк намондеса шайбаша. ҳамун лайк чӣ гуноҳ ки дошти, ҳамун лайка наҷихидеса. дӯстони азиз, якта вертишка бизанед, ҳамура мисол ҳамун лайка бизанед, рӯи ҳамун лайка сиёҳ кунед ва дарши видеоро тамошо мекунем. хуб, яктаи дигар шербачаҳо ба хотири подписчикои худам бовар кунед, як сечка тозатарина ёфтагием ки яъне ки солшам нава ва нархшам арзандаи ба ҳамин нарх. солаш 1998, мотори объем 1.8, коробка механик, сӯзишвораш бензин ва газ. мошин 4 дискабалон пачка, краскаи серебристни ва номерҳои транзит танировка дорад. нархша гуфтагия ки 57 000 сомонӣ бигӯ. айни ҳол мошин, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтари Қурғонтепа. нархи мошин 57 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиҳои Mercedes W201 аст ки соли баромадаш 1993 солае. объем мотори 1.8 литр, коробка механик, сӯзишвораш дизел мебошад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мастҷоҳ. краскаш сафед, балонои 80%, нархша 26 000 сомонӣ мегӯянд. номерҳои транзит, дтар дари пеши электропакета, старт-стоп гуфтаги бардоро, яъне ки ба кнопка заводӣ мешавад. телефонро бароятон аст дар номерҳои 45 45 44. занг бизанед, маълумоти муфассалтаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. лайкаро мезанед, подписатсия мекунед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатиямон Mercedes яъне ки спортивни ҳастай дара соли баромадаш 1996 солай. объем мотори 3.2 литр, коробка автомат, сӯзишвораш танҳо бензин ва мошин краскаш сафед, дискҳои пансиписа ҳолаташ хубе гуфтага қарор дорад ва айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 33 000 сомонӣ мегӯяд. телефонро бароятон аст 933 79 25 25. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиҳои Mercedes яъне ки W120 аст, солаш 1990 сол. мотор 2 литр, коробка механик, сӯзишвораш дизелай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ ва краскаш сафед, ҳолаташ хуб. 4 дискабалон нав, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 48 000 сомонӣ мегӯяд. ина дӯстони азиз, мисол нархҳое ки ҳастанд, қимата нархҳое ки ҳастанд бодор арзон, мисол кадмеш ки маъқул кишида боша, ҳамоша занг бизан рафта, яъне ки мошина харидорӣ бикунед.
ба хотири меҳнати мо лайкҳоро бизанед ва дӯстони азиз бисёр як ине ки дар комментҳо менависанд ки акай Насимтеҷа ту чӣ ба бисёр лайк мегӯӣ. Охир дӯстони азиз нигоҳ кунед ки мо ҳам ғарибӣ даем кӯшиш мекунем ки наворҳои нав ба навро бар шумо пешкаш бикунем. 5-6 соат вақти моро мегирад ки моро агар ки мисол нами результат ки насти ҳами яъне ки видео тамошобин просмотре ки хуб нагирад моро ҳамин кора пеш намебардем бародаро. Лайкҳоро мезанем, подписатсия мекунем, дастгири хуб ки бошад ҳаракат мекунем, наворҳои нав ба нав ва мошинҳои арзона барои шумо дӯстони азиз пешкаш мекунем. Раҳмати калон барои касоне ки моро мефаҳманд ва дар комментар банависанд ки мо аз ғарибӣ шуморо тамошо дорем. Хоб, мошини навбатиён дӯстони азиз соли баромадаш 1995 Abio мотор 1.8 литр, коробка механик, сузи чорияш, бензин ва газ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нархаш 42000 сомонӣ. Маҳтарам дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, мегузарем ба 16-ҳумин мошини фурӯшии мо дар видеои имрӯза Mercedes 1995 сол. Сӯзишвораш бензини холӣ, объём CVT, коробка автоматик, яъне ки мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 25000 сомонӣ мегӯяд. Телефоно барои тамос 771 01 04 03. бошин дӯстони азиз, гуфта ки дар ҳолати хуби техникӣ марҳамат хулоса мо ҳамин қадар маълумот пайдо кардем. Агар ки ҳамаи мошин интереси бошад ба шумо, яъне ки маъқултон кишида бошад, ба ҳамин рақамҳои рояк намуда занг бизанед, маълумоти муфассалтарро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 17-ҳумин эълони мо мошини фурӯшӣ ҳастад, яъне ки Mercedes-Benz сечка, солаш 1994 сол, объём мотор 1.8 литр, коробка механик, сӯзишвораш бензин ва газ кор мекунад. Мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад ва яъне ки дӯстони азиз гуфтагие ки монитор дорад, задни камера дорад, гази бензин кор мекунад. Гуфтагие ки як проблема дорад ки мисол номер харида барои хита, яъне ки дӯстони азиз номера мечаспонӣ, фақат айпай зиндагӣ мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 38500 сомонӣ. Яктан номер надорад, фақат расходи номер дорад бародаро, тамом, ягон камбудӣ ва расход надорад. 1 сола ҳуҷҷат ҳам дорад. Телефоно барои тамос 901 10 88 94. Маҳтарам дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, барои подписчикои канали хидмат барои канали Насимтеҷа якта сечкаи объём ёфтем бо нархи арзон. Солаш 1999 солай. Объём мотори 2 литр, коробка механик, сӯзишвораш, бензин ва газ. Мошин гуфтага ки ягон рӯз задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надорад. Мотор коробкаи сатвоид ва 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та баллони нав дорад. Краскаш серебрисни ҳолаташ беҳтар. Ина марҳамат дӯстони азиз, сечкаи объёмни бо нархи 59000 сомонӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа қарор дорад. Дар номерҳои 4 та 4. Дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. Mercedes сечкаи объёмни кофтагӣ биданами шербачаҳои подписчикои ма, яъне караваниша гуфтагӣ буд. Ина марҳамат дӯстони азиз, караваниш солаш 2000, объём 2.4, коробка автомат, сӯзишвораш танҳо бензин. Мошин ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара. 4 диска баллон дар ҳолати хубанд. Краскаш сафед, яъне ки дӯстони азиз шишаҳои ахибаш тонировка дорад. Краскаш сабсафед, ҳолатиш беҳтарин. Нақша гуфтагие ки 78000 сомонӣ бигӯ, боз камтараки дигарам савдо дорад. Салоншам тозаи бародаро, қарор дорад дар шаҳри Исфара. Марҳамат, телефоно барои тамос дар номерҳои 505 занг бизанед, маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз 20 июл якто мерседес бо нархи 30,000 сомон аст, яъне ки бо нархи арзон срочна гуфтагиай мерседес сечкаи простой соли 1994 сола, объем мотор 1.8 литр, коробка механик, суди 4 бензин ва газ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 30,000 сомонӣ. Срочна дигар арзон намешавад. Телефонро баротумаз дар номерҳои охираш 2220 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. хоб дӯстони азиз, касоне ки подписатсия кардан, лайкҳоро задагӣ бошанд, дар комментария яъне ки 4-5 қатор бонед. агар ки яъне ки ҳамин комментарие ки омад, ман мефаҳмам ки ҳамин навори моро ҳамин подписчикам то ахир навора ба ма бояд яъне ки лайкҳоро зад, подписатсия кард. худованди меҳрубон нигоҳбон ту бошад.